41. Чӣ гуна калимаро калимаи кӯтоҳшуда меноманд? Калимаҳое ки мувофиқи зарурат ҳарфҳояшон қисман партофта мешаванд, калимаҳои кӯтоҳшуда ном доранд. Мисол: ЖТ, ВКД, СММ, ДДТ. 42. Калимаҳо аз ҷиҳати маъно чанд хел мешаванд? Калимаҳо аз ҷиҳати маъно ду хел мешаванд: якмаъно, сермаъно. 43. Кадом калимаҳоро калимаҳои якмаъно меноманд? Калимаҳое ки фақат бо як маъно ифода мешаванд, калимаҳои якмаъно номида мешаванд. Масалан: радио, танк, пиёз, ангур, офтоб, нон. 44. Кадом калимаҳоро калимаҳои сермаъно меноманд? Он калимаҳое ки ба ғайр аз маънои асосияшон боз маънои иловагӣ доранд, калимаҳои сермаъно номида мешаванд. Масалан: калимаи сар чандин маъно дорад: сари кӯҳ, сари қалам, сари кор, сари об, сари баландӣ, сари девор. 45. Муродиф чист? Калимаҳои гуногуну шакле ки як маъноро ифода мекунанд, муродиф, синоним номида мешаванд. Мисол: рӯй, чеҳра, ораз, лиқо, аф, башара, сикка, сумод ҳамаашон як маъно доранд. 46. Мустазод чист? Калимаҳои зидмаъноро мустазод, антоним меноманд. Масалан: рӯз шаб, торик рӯшан, дӯст душман, талх ширин. ҳамгуна чист? Калимаҳои ҳамшакле ки маънои гуногун доранд, ҳамгуна омоним номида мешаванд. Масалан: хар ҳайвон, хар ойхар, ҷанг асбоби мусиқӣ, чанг чанги кӯча. 48. Ҳиссаҳои калима кадомҳоянд? Реша, пасванд, префикс, пасванд, суффикс, асос ва бандак. 49. Реша чист? Он қисми калима ки маънои асосии дар он аст, реша ном дорад. Мисол: коргар, хонагӣ, обӣ, сарвар. 50. Кадом калимаҳоро ҳамреша меноманд? Калимаҳоеро ки аз як реша сохта шуданд, калимаҳои ҳамреша меноманд. Мисол: тарс, нотарс, тарсу, тарсончак, тарсонидан.